салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. спонсори мо ба шумо беҳтарин либосҳоро барои моҳи шарифи рамазон пешниҳод мекунад, ки шумо метавонед барои худ ва ё барои падаратон тӯҳфа гиред. дар ватсапи рӯи экран буда либос нависед, либосҳоро ба шумо равон мекунанд. имрӯз дар арабистони саудӣ мусобиқаи навбати UFC баргузор мешавад. албатта рақобати асосии шон мубориза дар вазни миёна байни Исраил Адесан ва Насруддин Имамов хоҳад буд. дар муборизаи пеш аз асосии муборизаи рус Шарабутдин Магомедов бо Майкл Пейдж рақобат мекунад. ҳамчунин дар кадри асосии Саид Нурмагомедов ва Винисиус де Оливейра рақобат карда, Сергей Павлович бо Жаирзинов Розенстрайк во мехӯранд. инчунин дар ин кадр Муҳаммад Наимов ва Кан Офли дар вазни нимсабук бо ҳам рақобат мекунанд. мусобиқаи UFC Fight Night 250 дар шаҳри Эр-Риёд дар Arena Kingdom Arena баргузор мегардад. дирӯз ҳама варзишгарон вазни даркориро карда, аз маросими вазнкашӣ бо муваффақият гузаштанд. оғози муҳориба соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Тоҷикистон. прямои эфири ин муҳориба дар телеграм-канали мо хоҳад шуд, ки силкашро дар комментария ёфта метавонед. даромада худи ҳозир обуна шавед, то тамошои ин муҳорибаи ҷаззобро аз даст надиҳед. ба Муҳаммад Наимов муваффақиятро таманно мекунем ва бо шумо дар ҳамин ҷо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр азизон.